ҷамоати деҳоти орёни шаҳри ҳисор яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳр ба ҳисоб рафта, дар тобиати он имрӯз наздик ба 100 хоҷагии деҳқонию инфиродӣ таъсис дода шудааст. шуғли асосии мардуми ин ҷо кишоварзӣ буда, ҳамасола баъд аз ҷамъоварии ҳосили асосӣ, деҳқонон дар кишти такрорӣ бештар шолӣ мекоранд. бояд гуфт ки то имрӯз кишоварзон ҳамаи зироатҳоро аз кишти асосӣ ғалладона, гандуму ҷав, зағир ва пиёзу картошкаро саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намуданд. маълум мегардад ки аҳли заҳмати ҷамоати деҳоти орёни шаҳри ҳисор асосан ба шоликорӣ, сабзаводкорӣ ва истеҳсоли хӯроки чорво машғул буда, дар парвариши дигар зироатҳо низ таҷрибаҳои ибратбахш касб намуданд ва ҳамасола кӯшиш менамоянд бозорҳои минтақа ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. бо ҳамроҳии шавҳарам ва фарзандонам дар ҳамин замини назди ҳавлигӣ баъд аз кишти якум, вақте ки ҳосили картошкаро оғон доштем, мо баъд аз он бо 5000 дона ниҳоли помидор, боз болгарӣ, бодринг ва дигар зироатҳоро ба кишт карда истодаем, ки барои он доштани ҳосили дуюм, мо ҳосили якумро оғон дошта онро ба бозор бурда барои пешрафти зиндагиамон истифода мебарем ва мо боз баъд аз ҳосили дуюм ки оғон доштем, ин ҳам як барои пешбурди зиндагиамон мебошад ва барои ҳамин ман ба ҳамроҳии оилаам ин корҳоро анҷом дода зиндагиамонро пеш бурда истодаем. аз рӯи маълумотҳои раиси ҷамоати деҳоти орёни шаҳри ҳисор, мувофиқи дурнамо, деҳқонони ин гӯшаи кишвар дар кишти такрорӣ бояд помидору бодринг, лӯбиё, шолӣ, ҷуволимакаб ва дигар зироатҳо гузаронанд. имсол тибқи нақшаи пешбинигардида дар майдони 382 гектар ғалладонагӣ киш карда шуд, ки имрӯз ҳамаи онҳо пурра ҷамъоварӣ карда шуда дастурхони мардумро ғанӣ гардонда истодаем. тибқи нақшаҳои пешбинигардида кишти такрорӣ низ дар ҳудуди ҷамоат бо маром рафта истодааст. инчунин кишти помидор, бодринг, занҷабили булғорӣ, шолӣ ва дигар кишти зироатҳо ба роҳ монда шудааст, ки мардуми мо кӯшиш карда истоданд, ки як порча заминро самаранок истифода бурда дар ғанӣ гардондани бозори маҳаллӣ саҳми худро гузоранд. аҳли ҷамоати деҳоти орёни шаҳри ҳисор ният доранд ҳамеша барои таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузор бошанд. гузориши хуршед ҳалимов, соҳибнур абдурасулов аз шаҳри ҳисор барои барномаи иттилоъотии Навид.